дар пойтахти кишвари азизамон шаҳри душанбе чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ идома дорад. дар рӯзи чоруми рақобатҳо нахуст ба унвон дар масофаи 61 километр сабқат намуданд. хатсайри ин пойга ҳудуди хиёбонҳои шаҳри душанберо дар бар гирифт ки варзишгарони 7 кишвари қораро ба ҳам овард. тоҷикистонро ду велосипедрони ҷавон гулшах қурбонова ва гулширин ҷумаққулиева намояндагӣ карданд. маврид ба зикр аст ки солҳои охир барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шароиту имконоти мувофиқ ва ҳам ҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳонӣ фароҳам гардида дилхоҳ мусобиқаҳои байналмилалии варзиширо шаҳри душанбе метавонад мизбонӣ намояд. масофаи муқарраршударо аввалин шуда намояндаи кишвари ӯзбекистон Сафия Каримова тай намуд ва барандаи медали тилло гардид. вақти нишондодаи ӯ 1 соату 36 дақиқаю 45 сонияро ташкил дод. мақоми дуюмро варзишгарбонуи Қазоқистон Алина Спирина ба даст овард. дар зинаи сеюм намояндаи дигари кишвари Қазоқистон Дарья Казакбай қарор гирифт. дар маросими ҷоизасупорӣ ба нафарони пирӯз медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои махсус дорои рамзҳои Тоҷикистони азиз тақдим карда шуд. Конечно же, это радость, но я пока еще не могу понять то, что я выиграла, но я очень счастлива. Да, мы, получается, уехали в отрыв, проехали примерно около 40 километров в отрыве, и в конце был спринтерский финиш. Я, получается, выиграла. Вся гонка была очень интересна, старались, чтобы зрителям все понравилось, поэтому мы решили построить, старались гонку ехать активно, наши спортсменки. До бронзы не хватило, просто элементарно то, что отъехал просто не тот человек, который не имеет такого куска финиша, но зато она отработала и смогла достойно. Она понимала, что на финиш она не может, поэтому она на отъезд. И то, что так получилось, я думаю, ничего страшного, есть над чем работать ей. Вот. Конечно, если бы уехал бы другой спортсмен, у которого имеется финиш, было бы, конечно, совсем по-другому. Может быть, уже и было бы золото. Я сегодня пришла поддержать сюда наших ребят, нашу сборную Таджикистана. Желаем им успехов, чтобы они заняли победные места. Я очень рада и горда за нашу страну, что мы принимаем столько других стран у себя и надеемся на то, что такие масштабные соревнования будут проводиться в нашей стране чаще. баъд аз анҷоми рақобатҳои бонувон дар рӯзи чоруми чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ мардум ба масофаи 111 километр сабқатро шурӯъ намуданд. ин пойга аз майдони дӯстӣ оғоз шуда баъд аз гашт дар чанд хиёбони пойтахт тавассути шоҳроҳи душанбе бохтар то минтақаи фахрободро дар бар гирифт. барои анҷоми пойгаи мазкур варзишгаронро лозим омад ки нисбати марҳилаҳои қаблӣ нишабу фарозҳои тӯлонитарро паси сар намоянд ва ин каме мушкилтар буд. аммо бо вуҷуди ин рақобати мазкур бо иштироки намояндагони кишварҳои Эрон, Ироқ, Қазоқистон, Монголия, Покистон, Таиланд, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон пуршида сурат гирифт. воқеан ҳам табиати биштосҳои Тоҷикистон бахусус дар фасли зебои баҳор ва ҷашни наврӯзи хуҷастапай барои гузарондани чунин мусобиқаҳои варзишӣ басо мувофиқ мебошад. бештари мусобиқаҳои варзишии дучархаронии сатҳи ҷаҳонӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ гузаронида мешаванд. дар миёни беш аз 20 варзишгари бо маҳорат велосипедрони тоҷик Наҷибулло Рустамов даҳумин шуда ба марра расид. мақоми аввалро дар ин масофа варзишгари ҷумҳурии Ӯзбекистон Самандар Султонов бо натиҷаи 2 соату 47 дақиқаю 13 сония ишғол намуда бо медали тилло сарфароз гашт. зимнан ин дуюмин нишони тиллои Ӯзбекистон дар рақобатҳои имрӯзаи чемпионати осиё маҳсуб меёбад. медалҳои нуқра ва биринҷиро варзишгарони Қазоқистон Максим Тараскин ва Илия Карабутов ба даст оварданд. ҳаракат қилдик ютишга. хеле кӯшиш кардам, бароям мушкил буд, но вобаста аз ин ман саъи зиёд намудам ва шукр мегӯям ки сазовори мақоми ифтихорӣ шудам. сатҳи чемпионат хеле баланд аст. варзишгарони Қазоқистон низ хеле ҳунарнамояшон муҷалло буд.
дар рӯзи чоруми мусобиқа ҳамчунин пойга дар масофаи 130 километр миёни мардон баргузор шуд. Барои иштирокчиёни чемпионати Осиё ба велосипедронӣ дар шоҳро сабқат рӯз то рӯз мушкилтар мешавад, зеро аз ҷониби дастандаркорон барои онҳо масофаи дуртар муқаррар мегардад. Пойга дар масофаи 130 километр низ тавассути роҳҳои пойтахт ва шоҳрҳои Душанбе, Рудакӣ, Хуросон, Душанбе муқаррар шуда буд. Дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо дастуру супоришҳои президенти маҳбубамон роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ дошта пурра аз таъмир бароварда шуданд. Шоҳрҳои Душанбе бохтар яке аз роҳҳои басо муҳим мебошад, ки қисми зиёди он дар арафаи ҷашни сисолагии истиқлоли давлатии меҳан мавриди истифода қарор гирифт. дар пойгаи сеюм иштироки 32 варзишгар аз 12 кишвари қораи Осиё ба қайд гирифта шуд. Тоҷикистонро Муҳаммаҷон Азизов, Хуршед Маҳмадалиев, Манучер Юнусов ва Манучер Абдуллоев намояндагӣ карданд. ниҳоятан аввалин шуда се варзишгари Қазоқистон ба хатти ниҳоӣ расида медалҳои тилло, нуқра ва биринҷиро ба гардан овехтанд. инҳо Глеб Брюсенский, Данил Пронский ва Николас Винокуров мебошанд. вақти нишонодаи ғолибон 3 соату 10 дақиқаи 42 сонияро ташкил дод. варзишгарони тоҷик аз дарёфти зинои ифтихорӣ маҳрум шуданд. чемпионати Осиё ба велосипедронӣ байни наврасон, ҷавонон, калонсолон, бонувон ва шахсони имконияташон маҳдуд дар Тоҷикистон то 30 марти соли равон идома мекунад.